ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шивер Тоҷикистон Ашан дар маҳаллаи 61-уми ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи Абдурахмони ҷомеъ 81 ки зиёда 2 сол боз фаъолият менамуд, дубора кушодашавии мағозаи B1 ба фаъолият оғоз намуд. Мақсад аз дубора кушодашавии ин мағоза дигар намудани ранги мағоза буда, аз ин пас B1 аз ранги оринҷӣ ба ранги сабз гузаштааст. мо имрӯз аз навкушодашавии мағозаи худамонро дорем ки он аллакай 2 сол боз фаъолият мекунад. мо ки намояндаҳои ширкати фаронсавӣ дар Тоҷикистон ҳастем ва ширкати асосии мо дар Фаронса брендбуки худро иваз кард ва барои ҳамин мо тасмим гирифтаем ки ҳама мағозаҳое ки аллакай дар Тоҷикистон фаъолияти худро пешаки оғоз карда буданд, оста онҳоро низ мувофиқи брендбуки худ иваз намоем. мағоза 24 соат фаъолият намуда барои мизоҷон маҳсулоти худро бо нархи дастрас ва аз ҷиҳати экологӣ тозаро пешниҳод менамояд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шивер Тоҷикистон барои пешрафти соҳаи савдо саҳми арзандаи худро дар Тоҷикистон гузошта, ҳамчунин барои таъмин намудани ҷойҳои кории холӣ ва музди маоши хуб саҳми арзандаи худро мегузорад. қариб ҳар моҳ дар ҳар гӯшаву канори пойтахт мағоза бо номи B1 ба фаъолият оғоз менамояд. Не новый магазин, но это магазин, который уже работает почти 2 года. Сегодня еще раз открываем магазин, новый концепт, наш новый концепт B1. То есть раньше у нас был цвет оранжевый, сейчас зеленый. Магазин намного лучше, чем был. И самое главное, у нас будет 4 дня очень большой промо-акция для наших покупателей. И первый таргет наш магазин с людьми, которые живут недалеко от магазина, это быть еще дешевле, чем был. Я повторю, наш таргет это быть еще дешевле, чем все конкуренты, которые есть. И тоже мы хотим предлагать для наших клиентов дешевый товар. кушодашавии мағозаҳо дар пойтахт боиси рақобат мегардад ва ин имкон медиҳад ки тамоми супермаркет ва гипермаркетҳои кишвар мағозаҳои худро беҳтару хубтар намоянд, вале B1 дар бозори савдо ҷой ва мақоми хоси худро дорад. гузориши Саидаи Раҳимӣ, Муҳаммаднабӣ Мирзораҳим, Хабар ҷаҳоннамо.